ассалому алайкум дӯстони азиз, бинандагони барномаҳои мо, хуш омадед ба блоги навбатии мо. Аз рӯи хоҳиши шумо яке аз қишлоқ, яъне деҳаҳои дури олмонро барои шумо нишон медиҳем. Мо якҷо меҳмонӣ рафтем ва тавре мебинед, ин қишлоқ Панков ном дорад. Ана инҷо дар он хонае ки мо меҳмон шудем, онҳо яъне ин қишлоқ аз 20 хона иборат мебошад, ҳамагӣ 20 ҳавлӣ аст. Дар инҷо аспҳоро мебинед, аспҳои зинда, ва дар бисёри ин хонаҳо чунин аспҳои зинда ҳастанд, ки одамон барои тамошо меоянд ва мисли як боғи ҳайвоноти хурдакак дар хонаводаи бисёре аз ин сокиноне ки дар ин деҳа ҷамъ омаданд дида мешавад. Ин аспҳо вақти муайян масалан об менӯшанд, хӯрок мехӯранд ва дар ин дашти калоне ки мебинед, ин замини ҳамон хонавода аст. Онҳо бозӣ мекунанд, сайру гашт менамоянд ва дар вақти муайян шуда соҳиби хона хуштак мекашад, онҳо меоянд. Дар инҷо мурғҳоро мебинем, дута мурғу якта хурус мондагӣ ва тавре мебинед ин мурғҳо ҳар рӯз тухм мекунанд. Рости гап, ман якум бор дидам ки тухм кард ва тухм хеле гармак буд. Яъне вақте ки ба даст гирифтам тухмро, тухм хеле гармак ба назар мерасид ва ман бори аввал тухми гармро дар рӯи дастонам эҳсос кардам. Яъне ҳис кардам ки тухм шуд. Тавре мебинед. Дӯстони азиз, мо дар ин деҳа хеле гаштем, тамошо кардем. Деҳаи хеле зебо, як деҳае ки аҳолияш хеле кам мебошад ва ин нафарон ба деҳаҳои дигар, ба шаҳр рафта кор мекунанд ва бозгашт ба хона меоянд. Яъне аз шаҳр 16 километр дур мебошад деҳаи Панков. Ин таърихи 300 000 сола дорад ин деҳа. Дар инҷо як қабристон аст, оромгоҳ аст, оромгоҳе ки аслан инҳо масалан ҷасади масалан одами наздикашонро месӯзонанд ва барои он ки ҷои кам гирад, чун андози калон месупоранд ҳар моҳ. Ба ин хотир онҳо мурдаро сӯзонда сипас гур мекунанд ки ҷои кам бошад. Ва ҳаст оилаҳое ки 5-6 нафаранд, зан, шавҳар ё 2 фарзанд ё 1 фарзанд ё баъзе вақт 3 фарзанд ва дар ин оромгоҳҳо онҳо пешакӣ қабри худро пул дода яъне мехаранд. Дар он ҷо масалан агар шавҳар мурдагӣ бошад, ҳамсараш агар намурдагӣ бошад, танҳо рӯзи таваллудашро мемонанд ва баъди мурдан яъне рӯзи мурданашро мемонанд. Дӯстони азиз, мо дар ин оромгоҳ як чӣ дидем, як ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Дӯстони азиз, як оиларо дидем ки масалан дар ин оила падар 104 сола аст ҳозир ва 20 сол пеш занаш мурдагӣ аст ва то имрӯз онҳо рафта масалан рӯи оромгоҳи ӯ гул мегузоранд. Дар он ҷо об аст. ҳозир ҳамаашро ба шумо нишон медиҳем. Ин қишлоқ аст, қишлоқи хурдакаке ки мо меҳмон шудем ва таъкид кардан лозим аст ки дар ин қишлоқ ҳамон одамое ҳастанд ки масалан пеш таваллуд шудагианд, яъне зодгоҳи худро дӯст медоранд ва ба ягон ҷо нарафтанд, танҳо кор мекунанд, дар шаҳр мераванд меоянд. Ҳамагӣ 20 нафар яъне зиндагӣ мекунанд, 20 хонавода. Дӯстони азиз, қишлоқи май даҳаки олмонӣ аст. Ана ин оромгоҳе ки нав дар борааш нақл кардем барои шумо, яъне ин қабристони немисиро нишон медиҳем. Дар ин деҳаи хурдакак ҳозир расидем. Арчаҳо масалан гирдогирд арчаҳоро шинондаанд дар ҳамин оромгоҳ. ҳозир мо меравем мебинем. Дӯстони азиз, ин роҳе ки ба оромгоҳ мебарад ҳамон аст. Дар ин ҷо шумо тавре мебинед, сабзаҳо ҳастанд, гирду атроф пури сабза, дарахтон сабз шудаанд, яъне тобистон ҳам омад. Ҳаво гарм аст, ҳаво гарми офтобӣ. ана мебинед деҳае ки мо меҳмон шудем, хуш обу ҳаво, ҳавои тоза ва мо ба шумо ҳозир оромгоҳро нишон медиҳем. Дар ин заминҳое ки мебинед ҳанӯз ягон чӣ коридагӣ нестанд. Бисёртар онҳо алаф мекоранд барои аспҳо. Инак тамошо мекунем он оромгоҳе ки мо нақл кардем. Дар ан ҳаминҷа гур мекунанд. қабристони немисӣ гӯем хатона мекунем.
аллакай бинед ана инҷа аллакай занаш мурдагӣ аст, шавҳараш ҳоло 104 сола мебошад, вале номаш қайд шудааст ки фалон сол таваллуд шуд, 104 даромад ва мурдани худро интизор аст, гӯем хато намекунем. Вақте ки ӯ вафот кард, дар ҳамин ҷо аллакай қабр харидагӣ аст ва дар ҳамон орогоҳе ки навман бо шумо нишон додем, дар ҳамон ҷо гур мекунанд. ана тамошо кунед, инҷа гулҳоро мебинед, хеле тоза озода аст, яъне дар ҳамон ҷо об мондагиам ҳаст. ана акнун дӯстони азиз, тавре мебинед дарахтонро, дарахтони сабз, ҳавои офтобӣ ва он ҳавлиҳои хурде ки дар ин ҷо ҳаст. 20 хонавода дар ҳамин ҷо қомат афрохтанд. тавре мебинед, яъне ин деҳаи туристӣ мебошад, ана ин серков мебошад, яъне мачити олмонӣ гӯем ба таври забони худамо. дар ин серкифи хурдакак 300 000 таърих дорад. одамон омада масалан рӯзҳои иди пасхашон, рӯзҳои иди католикию христианияшон, онҳо ба ин ҷо ташриф меоранд. дӯстони азиз, лаҳзае ки мо дар меҳмонӣ будем, яъне як хонаводаи олмониҳо да мо чӣ кор кардем, инҳо мисли мо масалан дастархон намекушоянд, вале хеле самимӣ ҳастанд. самимият болотар аз дастархони пурнозу неъмат аст. ҳамин тавр не, ва мо картошка ҷӯшондем ва бо хӯриши салёнӣ хӯрдем. ин буд меҳмонии мо. ана ин дарахтам дар таърихи 300 сола дорад. тавре мебинед, дарахтон ҳама дарахтоне ҳастанд ки чандин солҳо пеш шинонда шуданд. ана ин деҳаи Панков, тавре дида истодаед, 20 хонавода, на зиёда аз ин. дӯстони азизи мо, ана ин гулҳоро тавре мебинед, ҳар як хонавода намехе гул дорад, гулҳои зебо, хеле ҳам зебо. осмон софу беғубор аст, имрӯз офтобӣ аст. дӯстони азиз, шумо дар блогҳои мо метавонед ки қиссаҳо, номаҳо, он нафарое ки ба мо нома менависанд, қиссаҳо, номаҳои онҳоро бихонед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. бо мо бошед.